ماشین نابتیمو مرسدس بنز B180 سالش 2010 алти балон зимний чор электро центр замок и ойначао коробка автомат CD плеер пробегаш 147 000 километр. Мен салони қафои мошин дар ҳолати хуб. Запаскач. Что пресsia был мотора? мотор екоҳа сӯзишвори бензин расходаш 7 сахта мегада 7 сахта мегада нархи мошин 110 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 941 1007. Hyundai Solaris солаш 2014. Мени ҳолати балон дар ҳолати хуб. То музика бепишти на то. Ду электропакет. Коробка автомат. CD плеер. Пробега 638 000 километр. Я? Çansın şurası. Ha? Ин ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. Tüm blogger ha? Kadam sende? Мошин бозор тиҷе. Мотор екоша сӯзишвори бензин расходаш 8 сахта мегада. Ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 888 42 67. Honda CR-V солаш 2007. Мошин вагонный. 4 балон дар ҳолати хуб. Яво музикадан пахш мекунед. Чор электропакет, центр замок. Коробка автомат. CD плеер. Мошин наворотои одил замона. Пробегаш ҳозир мебинӣ. Пробег 161 000 километр. ин салони қафои мошин дар ҳолати хуб. ёдовар мешавем сиденияш кожа мебошад. мошин 4WD. мотор 2.4 сӯзишвори бензин расходаш 10 сахта мегардад. ин ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуб. нархи мошин 105 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 629 79 34. Mercedes Benz
S200 солаш 97. Ҳолати балон. Чор электро, коробка автомат, CD плеер, кондиционер печкош кор мекунад. Мана инҷа центр замок. Пробегаш 256,000 километр пробег. Мани салони мошин дар ҳолати хуб. ин салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 200 дизел, расходаш 8 сахта мегардад. ин ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуб. нархи мошин 37,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 987 77 75. Mercedes-Benz ES220 солаш 94. Мани ҳолати балон, комплектация элегант. Чор электро, коробка механик, мани CD плеер, кондиционер печкош кор мекунад. Пробегаш 308,000 километр. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 200 сӯзишвори дизел 7-8 сахта мегардад. ин ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуб. нархи мошин 30,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 44 3102. Mercedes-Benz солаш 92. коробкаш механик, CD плеер, кондиционер печкош кор мекунад. кондиционер печка кор мекунад. пробегаш 374,000 километр. мани салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 200 4 силиндра сӯзишвори дизел. расходаш 7,8 сахта мегардад. нархи мошин 20,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 954 0078. мошин навбати мо Lexus RX 350 солаш 2016. чор балон дар ҳолати хуб. чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, борд компютер, ҳамаи наваротаи ҳозирзамона. пробегаш 54,000 километр. ин ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб. мани ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. сиденьё кожа мебошад.
یادآور میشیم ماشین واگنی. мотор 35 سوزشواری بنزین расходаш 10,000 сахт мегардад. این моторҳоям дар ҳолати хуб. нархи мошин 400,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 620 44 44.